13 июл дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Куруши Кабири шаҳри Бӯстон бинои зебою замонавии муассисаи давлатии Мактаби санъати ба номи Шодмон Алифовро дар фазои тантанавии мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои Мактаби санъат ки аз 3 ошёна ва таххона иборат аст, дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон таъмиру навсозӣ гардид. бинои муассиса дорои 47 синфхонаи барҳаво, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон, толори консертӣ бо фарогирии 100 ҷойи нишаст ва дигар иншооти ёрирасон буда, дар ин муассисаи фарҳангӣ дар ду баст ба таҳсил ва омӯзиши ҳунарҳои гуногун фаро гирифтани то 800 наврас имкон дорад. тадбирҳои марбут ба таъмиру навсозии бинои Мактаби санъатро коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сайҳуни Хуҷанд амалӣ намудаанд. дар мактаб бо истифода аз шароиту имконоти фароҳамгардида ба наврасони аз 7 то 10 сола дар 5 шуъбаи фаъолияткунанда омӯзиши сози қонун, рубобҳои гуногун, доира, най, карнай, фортепиано, санъати овозхонӣ, рассомӣ, ҳунари кешбофӣ, гулдӯзӣ, қолинбофӣ, адрасу атласбофӣ ва кандакорӣ ба роҳ монда шуда, масъулияти таълим хоса такмили истеъдоду маҳорати тарбиятгирандагон ба уҳдаи 38 омӯзгор ва ҳунарманди касбӣ вогузор мебошад. раванди таълим асосан бо усули инфиродӣ сурат мегирад. дар ин ҷо дар тамоми синфхонаҳо шароитҳои хеле мусоид фароҳам оварда шудааст. ҳамаи синфхонаҳо бо асбобҳои мусиқии миллӣ аврупоӣ ва бо таҷҳизотҳои техникӣ муҷаҳҳаз шудааст, ки бевосита метавонанд наврасону ҷавонон омада дар ин ҷо таҳсил гирифта, дар оянда боз ҳам дар донишгоҳҳои олии касбӣ рафта дохил шуда боз ҳам ана ҳамон истеъдоди худро сайқал диҳанд ва яке аз мутахассисони варзидаи соҳаи фарҳанг шуда кору фаъолиятро ба пеш баранд. иттилоъ дода шуд, ки ҳамасола теъдоди зиёди тарбиятгирандагони Мактаби санъати шаҳри Бӯстон дар озмунҳои сатҳи вилоятии ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда, бо муаррифии ҳунару истеъдоди худ соҳиби диплому ҷоизаҳо мегарданд. хусусан дар давоми 4 соли охир 5 каси онҳо дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман, ба гирифтани ҷойҳои намоён мушарраф шудаанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити фароҳамгардида ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, омӯзгорони Мактаби санъатро ба фаъолияти пурсамар ҳидоят намуданд. дастур дода шуд, ки аз шаҳру ноҳияҳои атроф низ наврасони дорои ҳунару истеъдод дар муассиса ба омӯзишу аз худ кардани ҳунарҳои гуногун фаро гирифта шаванд, то аз беҳтарин шароиту имконияти дар ин ҷо фароҳамшуда ба таври зарурӣ истифода намоянд. тӯли 4 сол мешавад, ки дар Мактаби санъат ҳунарҳои мардуми миллии тоҷикро омӯхта истодаам. миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонданиам, ки чунин шароитҳои хело ҳам хуб ба мо фароҳам сохтанд. дар ҷавоб ба ин ғамхориҳо мактабро бо баҳои хубу аъло хатм карда, дар оянда дар рушди ҳунару санъат саҳми назаррас мегузорам. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар барномаи консертии тарбиятгирандагони Мактаби санъати шаҳри Бӯстон иштирок намуданд. барномаи рангини фарҳангӣ, ки аз оҳангу сурудҳои ватандӯстона иборат буд, писанди ҳамагон гардид.
ёдовар мешавем ки муассисаи давлатии мактаби санъати шаҳри Бустон соли 1958 таъсис ёфта дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо таваҷҷуҳу дастгириҳои ҳамешагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шароити ҳунаромӯзии наврасон дар он ба талаботи замон мутобиқ карда шуд. مطلع خورشید امیدی سحر حق در شبهای ملت پیشوا ای دل دریای ملت پیشوا ای سر بالای ملت پیشوا ای دل دریای ملت پیشوا ای سر بالای ملت پیشوا ای سر بالای ملت پیشوا تاجیکستان صاحب استقلال شد دولت و دنیای ملت پیشوا چشم عالم سوی تاجیک باز شد دیده بینای ملت پیشوا چشم عالم سوی تاجیک باز شد دیده بینای ملت پیشوا ای دل دریای ملت پیشوا ای سر بالای ملت پیشوا ای دل دریای ملت پیشوا ای سر بالای ملت پیشوا ای سر بالای ملت پیشوا خود تجسم کرده ای سیرت و سیمای ملت پیشوا ای فروغ شوکت امروز ما ای فری فردای ملت پیشوا ای فری